салом, шоматон бахайр бошад. номи ман Пентудорно мебошад ва ман аз Молдо ҳастам ва касбам занбурпарварӣ аст. баъзе суолҳое дорам ки мехоҳам аз шумо бипурсам. сараввал дар бораи кофир мехоҳам суол кунам. бархе аз мусалмонҳо мегӯянд ки ғайри мусалмонҳо кофир ҳастанд. то ҷое ки мафҳуми кофирро медонам, аз куфр омадааст ва ба касе гуфта мешавад ки аз дастурот ва фармонҳои исломӣ пайравӣ намекунад. дар яке аз рисолаҳои шумо хонда будам ки агар мехоҳед аз ин ном раҳоӣ ёбед, бояд исломро қабул кунед, роҳи дигареро пайдо кунед. роҳи дигареро пайдо кунедро нахондам, танҳо аз пеш худам изофа кардам. аммо маълум аст ки мо нисбати дастурот ва фармонҳои исломӣ мухолифат ва беэҳтиромӣ намекунем, чун хеле дӯстони мусалмон дорам ва бо онҳо рафтуомад мекунам. пас чаро бар замми ин ҳама моро номусалмон ва кофир медонанд? суолам ҳамин буд. бародари мо суол карданд ки кофир ба чӣ касе гуфта мешавад ва худашон маънои кофирро баён карданд ва гуфтанд ки наворҳои маро тамошо карда ва мумкин китобҳоямро низ хонда бошанд ва баён доштанд ки кофир аз калимаи куфр омадааст ва маънояш рад кардани аҳкоми ислом аст. куфр ба маънои рад кардан аст. ба таври мухтасар, касе ки аҳкоми исломро қабул намекунад, ғайримусалмон аст. ҳоло шумо ғайримусалмон ҳастед ё на? пас ба шумо ғайримусалмон мегӯем ва дар охири суханатон гуфтед ки намехоҳед касе шуморо кофир хитоб кунад. оё кофир гуфтан ба шумо тавҳину даштном менамояд? ин даштном нест, балки кофир ба маънои касе ки исломро қабул надорад, ки ба инглисӣ ба ӯ ғайримусалмон мегӯянд. агар ин ба назаратон сухани тавҳиномезе аст, пас исломро қабул кунед то касе шуморо кофир нагӯяд. дар китобам ҳаминро навишта будам, на чизи дигаре. мо ку ҳеҷ кадом аҳкоми исломро мухолифат накардаем. пас боз ҳам чаро ба мо кофир гуфта мешавад? қабул доред ки худованд яктост? бале. оё қабул доред ки бутпарастӣ ғалат аст? мебахшед, маънои бутпарастиро нафаҳмидам. саҷда кардан ба муҷассамаҳои сангӣ дуруст аст ё ғалат? бародар, мо ку ҳинду ҳастем. муҷассамаи Дургу модар ва Лакш модарро саҷда мекунем. шумо тасаввур мекунед ки бо ин амалатон ибодат мекунед, аммо ин ибодат нест. зеро дар китоби Ведаҳо навишта шудааст ки худованд тасвиру муҷассамае надорад. мутобиқи фармудаи китобҳои мазҳабии ҳиндуӣ, саҷда кардан ба муҷассамаҳои сангин, яъне будҳо ғалат аст. бинобар ин, агар шумо бутпарастӣ мекунед, ин амал бархилофи ислом аст. шумо чӣ гуна мегӯед ки хилофи ислом амал анҷом намедиҳам? бадин ҷиҳат ки агар шумо бутро саҷда мекунед, Қуръон фармудааст ки ин ғалат аст. Ведаҳо низ фармудаанд ки ин ғалат аст. аммо боз ҳам замоне ки шумо чунин мекунед, касе шуморо кофир мегӯяд, дуруст мегӯяд, яъне шумо ғайри мусалмон ҳастед. инҷо чӣ сухани бадест? шумо гуфтед ки хилофи фармудаҳои ислом амал намекунам, аммо вақте муҷассамаҳоро саҷда мекунед, хилофи ислом амал кардаед. бародар, агар бигӯям ки бутпарастӣ намекунам, пас кофир нестам? агар бигӯед ки як худоро қабул мекунам ва бутпарастӣ намекунам, дуруст аст. мо ҳам як худоро қабул дорем. мавзӯи эҳтиром ба будҳо мисли саҷда кардан ба Дургу модар ё Лакшми модар, аз онон ки инкор карда наметавонем. агар инкор кунед, ба Веда наздик мешавед, ба Қуръон наздик мешавед. агар инкор накунед, ба Қуръон наздик нашудаед. пас ба инчунин шахс ба арабӣ кофир, ба инглисӣ нон муслим ва ба ҳиндӣ ғайримусалмон мегӯянд. мебахшед бародар, як саволи дигар доштам. бо вуҷуде ки мусалмон нестам, метавонам ба Макка ҳаҷ биравам? бародари мо пурсиданд ки оё метавонанд бо вуҷуди он ки мусалмон нестанд ба Макка ҳаҷ бираванд. суоли аввалам аз шумо ин аст ки чаро ба ҳаҷ меравед дар ҳоле ки ғалат будани бутпарастиро қабул надоред? на хайр бародар, суханони шумо қабул аст. дуруст аст. вақте қабул кардед, ҷавоб медиҳам ки чаро ғайри мусалмонон иҷозаи рафтан ба Маккаву Мадинаро надоранд, чунки ҳар шаҳру маҳалла дар худ шароити хосе дорад. масалан, дар Ҳиндустон манотиқе вуҷуд дорад ки ба номи манотиқи контролшуда ёд мешавад ва он манотиқе ҳаст ки танҳо ашхоси низомӣ дохили он мешаванд. шаҳрвандони оддӣ иҷозаи дохил шудан надоранд? бале, шаҳрвандони оддӣ иҷозаи дохил шудан надоранд. агар бигӯем ки ман ҳам ҳиндустонӣ ҳастам, боз ҳам мегӯянд ки ҳарчанд ҳиндустонӣ ҳам бошӣ, дар минтақаҳои хоси низомӣ иҷозаи дохил шудан надорӣ. фақат касоне дохил шуда метавонанд ки ҳаёташонро барои ҳифзи ватан қурбон мекунанд. ҳамин тавр Макка ва Мадина манотиқи хос барои мусалмонон аст. фақат касоне ки исломро қабул доранд рафта метавонанд ва барои каси дигаре иҷозаи рафтан нест. ин ҷавоби аввал. ҷавоби дуюм, барои рафтан ба ҳар кишвар шумо ба раводид, яъне виза зарурат доред. виза. вақте соли 1996 бори аввал ба Сингапур рафтам,
коғази огоҳие ба ман доданд ки ба забони англисӣ навишта буд муҷозоти қочоқи маводи мухаддир эъдом аст. яъне агар маводи мухаддир аз дасти шумо ба даст биёяд эъдом яъне кушта хоҳед шуд. ман ку гуфта наметавонам ки ин муҷозоти шумо сахтгирона аст. яъне вақте Сингапур меравед аз қонунҳояш пайравӣ кунед, дар ғайри ин ба Сингапур наравед. ба ҳамин тариқ рафтан ба ҳар кишвар шароити хосе дорад. рафтан ба амрико шароити бештаре дорад. навишта аст ки оё шумо террорист ҳастед? то замоне касе бале навистааст намедонам. оё ба созмонҳои террористӣ пайваст ҳастед? то ҳанӯз касе ба ин савол посухи мусбат додааст ё на, ман намедонам. ба ҳамин тариқ рафтан ба Маккаву Мадина низ шароити муҳим медорад. муҳимтарин шарти аввал касе ки ба Маккаву Мадина меравад бояд ба забони худ иқрор ва бигӯяд ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммадур расулуллоҳ. ҳеҷ маъбуди барҳақ ғайр аз Аллоҳ нест ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам фиристодаи Аллоҳ аст. агар ҳамин қадарро шумо қабул дошта бошед, рафта метавонед. бародар, замоне ки мо 4 сол пеш мехондем, як дӯстам буд ки монанди бародари бузург бо мо рафтор мекард. ӯ ба мо гуфта буд ки ҳар гоҳ пеш аз масҷиде гузар кардед, агар ҳеҷ чизро намедонед, фақат ҳамин қадар бигӯед ла илаҳаиллаллоҳ муҳаммадур расулуллоҳ. кофӣ аст. машааллоҳ, ҳоло ки калима хондед, яқин доред ки худованд яктост. имрӯз яқинатон ҳосил шуд ки будпарастӣ ғалат аст. пеш аз ин гуноҳе ки карда будед бахшида мешавад. вақте мусалмон шудед, гуноҳоятон авф мешавад. сеюм, оё қабул доред ки Муҳаммад охирин паёмбари худованд аст? бале. ҳоло мехоҳед ки мусалмон шавӣ? ин аз иҷозаи падару модарам вобастагӣ дорад. падарҷону модарҷонатон на. шумо мехоҳед ки мусалмон шавед? дар танҳоӣ намехоҳам. бояд онҳо ҳам ин ҷо биёянду дар якҷоягӣ бо ҳам тасмим бигирем. онҳо наоянд, худованд аз онҳо хоҳад пурсид. аввал ки шумо қабул кардед, сипас онҳоро меоваред. дуруст аст? дуруст аст. ман ки қалбан қабул дорам. пас шумо қабул доред ки худованд яктост? бале. қабул доред ки будпарастӣ ғалат аст? қабул доред ки паёмбар Муҳаммад охирин фиристодаи Аллоҳ аст? бале. касе болои шумо ба зӯрӣ исломро қабул кунонд? на хайр. ягон фишор? на. касе ба шумо ришват дод? на. аз таҳти қалб мехоҳед мусалмон бале, шавед? аз таҳти қалб. баъд аз ин ҳар касеро ки ба ислом даъват кунед метавонед. ман ба арабӣ мехонам, шумо метавонед ки такрор кунед. чаро на? أشهد الله الله إله إله إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا محمدا عبده ورسوله. ман шаҳодат медиҳам ки маъбуди барҳақе ба ҷуз аз Аллоҳ нест аллоҳ нест ва Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам паёмбари охирин ва бандаи Аллоҳ аст. машааллоҳ, шумо ҳоло мусалмон шудед ва дуо мекунам ки худованд бароятон ҳидояти бештар бидиҳад ва дар дунё ва охират комёбӣ насибатон гардонад. ва хоҳишам аз шумо ин аст ки ин паёмро барои волидайнатон низ бирасонед, зеро барои шумо фарз аст то ононро аз ҳақиқат огоҳ кунед. ва иншааллоҳ агар хостед ки Макка биравед, шиносномаатонро тағйир медиҳед ва иншааллоҳ ба Макка рафта метавонед. агар бароятон мушкиле эҷод шуд, ба ман бигӯед, иншааллоҳ ба шумо кӯмак хоҳам кард.